дуруд бар шумо бародарои азиз. Дар бораи Коля Тоҷик чанд бародар дар комментариямам нависондай ва боз пурсидесиян рафиқои гирду мано ки ягон чӣ дарак дорӣ? Не бародарои азиз, ягон чӣ дарак надорам. Манам ранги шумо бори дар интернет ҳами чиза дидам. хоб ҳами хабара, вале чизоли тасдиқ шудагӣ нест, аниқ нест. агар ки Коля Тоҷик бародармон зинда боша, худованд ҳар ки ҷое боша нигаҳбонаш боша, ва агар ки хабар рост боша ӯ бародармон аз ин дунё гузашта боша, дуо мекунем Аллоҳи нозанин раҳмату мағфираташ куна ва гуноҳҳое ки дар ин дунё муртакибшон шудагиай ва ба сабаби ҳамин зиндон шудану ба сабаби ҳамин ранҷу машаққатҳош Аллоҳи нозанин раҳматаш гардона, и гуноҳҳоша бахшашаву дохили ҷаннатул фирдавс гардона ва ӯ хизматҳое ки барои мардуми тоҷик кардагиай фарқ надошт. ҳозир бисёриётон мегӯянд ки вай пулша мегирифт, мерафт кор мекард. пулша мегирифт, пули раҳпулиша мегирифт. вайам зиндагӣ дошт, вайам фарзанд дошт, риск мекард, ба ҷонаш риск кард. ина бечора охир дар рафт ба зиндону аз зиндон рафт ба ҷангу ҳамихе хулоса рискҳои калон. инам риск буд. ба ҳар ҳол чӣ хизмате ки барои мардуми тоҷик карагай, дуо мекунем ки савобша дар номаи аъмолуш нависонда гардонад. манам чизе ки шумо медонед, манам ҳамон чиза медонам бародаро. дига ягон чиз зиётию ягон хабари дига намедонам. ҳозир ман дидум як блогер гавзеса ман дар бораи Коля Тоҷик хеле медонам. ман таъриф намекунам, ман ягон чӣ намедонам. манам ҳамин ранги шумо дидум ки дар интернет парфтан ки ҷанг рафтеса, бо ина бо ранги шумо дидум ки дар интернет ҳамин хел нишонаш додесиян, мегӯянд ки мурда ҳамин хел. дар ҳама ҳолат дуо мекунем Аллоҳи нозанин ай раҳмати худаш ноумед нагардонашад. дар ҳамин охир як гапи дига мегӯм. ҳар нафаре ки муқассири, яъне гунаҳкори ба зиндон афтодану ё ин ки ба ҷанг рафтани Коля шудагиай, худованд ҷазоша ҳам дар ин дунё тия, ҳам дар ӯ дунё. як фрезери фурӯшӣ дорам, фрезери морожник тайёркунакай. ҳозир ман дар инҷа суратча мемонам. ҳамин ай хидмай бародаро, ҳамина ман як моҳ пеш, якним моҳ пеш 12,500 сомон харидагим. чекиш ҳаст. ай мағозаи ҳамин Султони Кабири пешинангӣ, ай ку мағозаи техникӣ дар даҳами дари ҳамин Султони Кабири пешинангӣ. мақсад ҳозир ӯ Султони Кабира нисфша гирифтан, ҷалҷам бурдан, нисфи магазинош дар ҳамунҷа истодагиай. ман ай ҳамунҷа харидагим. ҳамин аниқтараш ман не, я бародар Акай Ахмед меган, ҳамун бародар харидаг овардагма. мақсад ай ҳамунҷа харидагиай. чек пекиш ҳамаш ҳаст. ай гарантия дора, яксола гарантия дора чек. мисол ҳамун магазин гарантия додагиай. ман як моҳ кор кардам, дар ҳамун точка мондагӣ будам, кор кардам. 100% кор мекуна, ягон проблема надора. ҳама тарафа зур тез да ях мекуна, ҳама тарафа зура. фақат ман ай сабаби оне ки точкама споридам, дига кор накардесем дар куртобхона. ҳамин дар ҳамунҷа мондагиай, фурӯш да мондагием ша. ягон нафар агар дар кор бошатон, хариданӣ бошед, метавонед занг занед. ҳамин рақамҳои дар инҷа мебуро, рақамҳои телефони додармай занг занед. ҳамин додарам оиди нарх навош ҳама чизаш пурсон шавем ва харид кунем, гирем барем. Алло нигаҳбонтон.